салом бинандагони хабартиҷӣ. маликаи британияи Елизавета II гуфт пас аз дунёгир шудани пандемияи коронавирус ба сокинони кишвараш муроҷиат карда гуфт ки ин пандемия вақти ранҷу азоб барои кишвар аст. аз ин рӯ сокинонро мебояд то озмоишҳоро хуб қабул кунанд. маликаи 93 сола изҳори умедворӣ кард ки дар оянда онҳо метавонанд аз рафъи ин мушкилот ифтихор кунанд. рӯзҳои хуб бармегарданд ва мардум метавонанд дубора дӯстону хешовандони худро бубинанд, гуфт малика. елизаветаи дуюм муҳимияти интизомро дар муҳити кунунӣ таъкид намуда бар британиё барои риояи тавсияҳои ҳукумат барои дар хона мондан ташаккур гуфт. малика қайд кард ки ҳамаи кишварҳо кӯшишҳои худро барои мубориза ба пандемия муттаҳид мекунанд. мо бо истифода аз дастовардҳои бузурги илм ва баҳри табобат кӯшишҳои худро бо мардуми ҷаҳон муттаҳид месозем. мо албатта муваффақ хоҳем шуд ва ин муваффақият ба ҳама тааллуқ дорад, дошт гуфт малика. ин буд дӯстони азиз видеои имрӯзаи мо. шумо оё маликаро мешиносед ё намешиносед? ҳатман нависед дар комментария.